дар ҷараёни ду рӯзи муноқишаҳо дар марзи вилояти суғди ботканд аз ҷониби тоҷикистон ба гуфтаи манобе даҳ нафар кушта ва ҳудуди навад нафар захмӣ шуданд қирғизистон расман алокати сезда шаҳрвандаш ва ҷароҳат бардоштани садбк нафари дигарро то ин соат тасдиқ кардааст бо чунин шумораи қурбониён бархӯрдҳои рӯзҳои бн ва си апрел ки ба тирпарониҳо дар марзи навои исфараву ботканд ва ғафурову лайлак печид пурқурбонитарин муноқиша дар таърихи муноқишаҳои рухдода дар марзи тоҷикистону қирғизистон ва ам дар таърихи тамоми муноқишаҳои марзии чанд даҳсолаи ахир дар тамоми осиёи марказӣ дониста мешавад вазорати тандурустии қирғизистон ки дар сомонааш рақамҳо дар бораи осебдидагон дар ҷараёни муноқишаҳои ахир дар марзи ин кишвар бо тоҷикистонро тақрибан соат ба соат нав мекунад хабар дод ки то соати ҳафти панҷои субҳи сию апрел аз ҷониби қирғизистон ксаду сичор осебдида сабт шудааст аз ин шумор сезда нафар ба ҳалокат расиданд бистпа осебдидаро бо парвозҳои махсус аз ботканд ба бишкек оварда дар маркази илмиву таҳқиқотии осебшиносӣ ва шикастабанди бемористони миллӣ ва маркази миллии ҷарроҳӣ бистарӣ карданд аз ин шумор вазъи саломатии ду нафар вазнин ва боқимонда миёнаи вазнин ва мӯътадил арзёбӣ мешавад гуфта мешавад дар иттилоияи вазорати тандурустии қирғизистон мақомоти тоҷикистон то кунун арқоми охирин дар бораи шумораи шаҳрвандони осебдидаи ин кишварро нашр накардааст охирин хабар дар ин бора аз шои бистҳашти апрел ва нисфирӯзии бист нуи апрел ҳанӯз то шурӯи даргириҳои сангини мусаллаҳона буд ва дар бораи ҷароҳат бардоштани танҳо нӯҳ нафар аз ҷумла аз сило тир хӯрдани ду сокини чорку хабар медод вале хабаргузории аsия пlus аз қавли манобеаш дар исфара ва ноҳияи бобоҷон ғафуров хабар дод ки аз ҷониби тоҷикистон дар муноқишаҳои ахир дастикам даҳ нафар ба ҳалокат расида ҳудуди 9в0 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд